Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим ТЖ. Бодрои азиз, инаи бародармон аз давлати Хитой мошинҳои электромобил бо нархи арзон, яъне ки доставка мекунад ба касоне ки дар худатон бошад, марҳамат бидроен тамошо кунед ва заказ кунед. Ва дӯстони азиз, силкаи инстаграмон дар таги комментария мондагиай, бидроен дар инстаграм подписатсия кунед, чунки аз нархи навои электромобил ҳаррӯза иншоалло ки бохабар мешавед. Салом алейкум бародаро. Айони S 2024 12 моҳагӣ. Запас ход 480 125,000 сомон. Ай душанбе қатъи утилаш мегирем ша. Мошинча тоза ки хушрӯя бародаро. Ягон камбудӣ надора. Ина мошинча чихолон поликои заводскоиш, ина ҳолати дуронаш, ина хай бародаро, ина касе да аён эс махулай, хай бо як муомила дора. Мошинча як ҳафта 10 рӯза душанбеда мешавад. Салом бародаро. Мошин навбати мо Хончи. Мошин 2024 08 моҳагӣ. Мошинча ягон камбудӣ надора, 4 нафара. Рози дарун беренша ҳамаша симка мекунем, маълумоти пурратар. Ин машинро дидем, ҳамаш фурӯшие. Хончи, Сон плюс, нишан. ҳисобе ки беранда мондагие мойкаш кардагистем, чиркин метавон камтар, лекин мошина нава. Озай мошина дурун беремша полни симка мекунем, ҳолатша. Балонош навай. Мошинча ягон камбудӣ надора. Неми чородама иҷа хеле вардошта намешавад. Ина ҳолати мошин. Мошинча бародаро срочно фурӯшиай, то кулмара $8800 нархаш. Доставкашам хоҳем, кулма мегирем, хоҳем то душанбера мебарем, мерасонем. Бози мошинои дигароша ин аёнан фурӯшиай. Ва ёшам ҳамаша як такта симка мекунем, маълумоти пурратар. Ай бародаро, ина мошини арзон касе дар кора, марҳамат. Ҳозир мо ба сайт мепартем. Обуна шавем, чӣ мошин дар корем, мехоҳем ёем, ҳастем. Тайёр ҳастем инҷо. امروز 107.4 FM. وای یه روز صفر یه روز صد، دلم از دست تو دق کرد، مگه جنگه؟ آی نمیدونی چی میخوای، همش میری نمیای، چی بگم؟
这个是有选装，选装了1万多块钱的。 برادر 2024 4 ماهگی 170,000 میشه 560,000 میشه S11 هواش کشوده Напиши еще. Леонидов. Машина он Камбудина дура. Ина нархи магазин салон 2024 1098 خلاصه هم یک 170 تا 60,000 سوم میشه. همه برادرها ماشین نانوبتی ما متا جیتی روشنی سپارکینگی داره 4 ودیای запас خودش 580 2024 8 ماهگی балонуш навай این حالتی ماشین ماشین داره یگان کاملی نداره نرخ ماشین 15,500 دلار تخیطور معلومات دیپراتر زنگ میزنی واتساپ زنگ میزنی میکنم ماشین نوبتی ما ذکر 007 2024 06 ماهگی ماشین چه یگان کاملی نداره این حالتی ماشین نه تازه خوشنوه 11,000 پرابک داره حالی نقشه می نویسیم کنید你好像没有说话。 نرخ ماشین 19,000 دلار تخیطوی 2024 8 ماهگی запас خودش 520 запас خودش 520 افکتش اینجاش قرص روشنگی بخیره این خفای ماشین این نرخ ایون ایسه رخمان 200 بالونش نوای
нархиш ҷамъиҷа $13,000. бу панорама мошини аватимо бародаро аён вай плюс запас ходиш 510 хаиш бойкаш кардаги нестем хечимкаш дорем иш нархаш $11,200 бародаро ҳамин айнав ягон камбудӣ надорад дар кор несте ки дар кор несте бародаро $13,000-14,000 мошини нав бихарем ҳамин нав мехарем 5-6 моҳай мекунем ранги мешавад агар барои фикри фурӯхтан конам бикунем ира боли бой врема нархидаш метавонем фурӯхта дарав зарар намебинем ина тамошо кунем бародаро ҳолати мошина мошини ягон камбудӣ надорад ниҳав беби бо қатид гап мезанад дар тиризаша ба гап ина мошинча бародаро ҳай бародаро канали мо давона шавен чӣ мошин дар курай хоҳе бигӯен нархи хитои арзон мерасонем доставка то душанбера дорем то кулмара ҳамаш дар дурунуш мақсади гап ки камш да 15-20 сом арзон мехарем шумо ай душанбе беушам наушам чанган А07 мошин 2024 запас ходиш 550 мошинча дар ҳолати хубай ягон камбудӣ надорад ҳозир ҳама ҷоша сёмка мекунем тоза ина тошполни рӯпанрам ина ҳолати дурмуш бисёре баъд воимал намекунем барое ки касе дар бораи мошин маълумот дорад худаш медонад чӣ хели мошин мошин 138,000 сомон то кулма уср расходиш 3,500 сомон то душанбе утилиш 10,000 сомон дастамошкаш 10,000 сомон марҳамат бародаро мошин албатта мо ҷили ҷиха мошин 2024 запас ходиш 550 таи 1,500 пробег дорад ҳолатиш хуба ягон сарафина задагӣ надорад бародаро баъд мошинчаи тозаи хушрӯ 155,000 сомон бе растамушка бе утил то душанбера бурда мерасонем мошин дар граница тайёра 1 ҳафтада дар душанбе мешавад хати ҳуҷҷат баровардам ҳамаш бародаро ҳолати мошин ватсапон бародаро 24 соат гиронаем мо дар хитоем прамои занг зада намеша фақат ватсапқа ҷавоб дода метавонем бародаро мерем не мошинаамаш фурӯшиам бародаро нигах кунед аёнои S плюс пачка меҷиқимаш салом бародаро мошини навбати мо аён GT мошинчат запас ходиш 710 километр 2024 пачка салафануш кандагӣ несте ҳамин насиби касе дашава якум дастаям мешава нархиш беҳад арзон дарун берунша ҳамаша мебинем 165,000 сомон бародаро то душанбера бе утил бе растамошка касе намахбур бародаро
мошинча запас ходаш хубай, балонош навай. Хулоса ягон камбудӣ надора, ягон сарафи даже надора. Акнеда бародарам киёнкош танажда. Бӯи навои дуруш мекунад. Бародаро. Касе насиб куна, успед куна, марҳамат. Салом бародаро. Аёни вай. Мошин 2024 12-моҳагӣ, запас ходиш 510. Мошинчас дар ҳолати хубай. Хай пробег дорад тай 10,000. 125,000 сомон то душанбера. Мошин як ҳафта дар душанбе меша бародаро. Мошин дар граница тайёра. Дарони мошина мебинем, тош полни панорам. Ҳолати мошин тозаки хушрӯй. Марҳамат бачаҳо, касе дар ходи мошин маххулай, велосипед кина. Занг бизанед, номрои ҳамо WhatsApp-ум гиронем постоянно. Салом бародаро, марҳамат, UM Plus 2024 11-моҳагӣ. Мошинча дар ҳолати хубай. 138,000 сомон то Кулмара бародаро. Ай Кулма усиш 3,5 сомон дигар расход дора. Перегонпули. Утилаш 10,800 меша. Растамошкаш 10,000 сомон. Мошин як ҳафтада мерава. 10 рӯза то душанбера мерава мошин. Ина бародаро, ҳолати даронош. Марҳамат бародаро.